салом ба ҳама нафарҳое ки айни ҳол моро тамошо кардесен. Оиди як қарори нав гап мезанем, ҳатман лайк бимонен ва бо диққат тамошо кунен. Дар ҳамиҷа ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки агар ки бихоҳед моро дастгирӣ кунен, ҳамин видеора комментарияша бубинен, як номери WhatsApp закрепит кардагиай, ҳамун WhatsApp да бидроен салом бинависонен ва шумо соҳиби 40 дона падарка мешен. Ҳаракат кунен, як бори дига дастгирии хуб кунен, раҳмати калон ки сухани моро дар замин намемонен. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар ҷумҳурии Тоҷикистон маошу нафақа баланд шуд. Аз ки чӣ қадар зиёд мешавад? ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмини маблағгузории зиёдшавии маошу стипендия ва нафақа аз ҳисоби маблағҳои бюҷет беш аз 2 миллиард сомонӣ иловагӣ ҷудо хоҳад кард. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз имрӯз маоши кормандони ҳокимияти давлатӣ, маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ, нафақа ва стипендия зиёд карда мешавад. қарори дахлдорро раиси ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози сол имзо кард ва ҳоло ба ҳукми амал медарояд. Ба гузориши дафтари матбуоти президенти кишвар, он барои баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ қабул шудааст. Бар асоси ин фармон шурӯъ карда аз 1 июли соли равон ҳадди аққали музди меҳнат барои тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷумҳурӣ баланд карда мешавад. тибқи фармон маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимиятӣ ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои соҳаи маориф, илм, варзиш ва тандурустӣ 40% зиёд карда мешавад. стипендияи амалкунандаи донишҷӯён ва намудҳои дигари стипендия аз ҷумла стипендияҳои президентӣ ба ғайр аз курсантҳои муассисаҳои олии ҳарбӣ ва академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба андозаи 40% зиёд карда шуд. музди маош дар ҷумҳурии Тоҷикистон стипендия 40% боло рафт. шурӯъ карда аз ана ҳамин рӯз қонун қувваи қонунии худша пайдо кард. гуфта мешавад ки таъмини маблағгузории зиёдшавии маошу стипендия ва нафақа аз ҳисоби маблағҳои бюҷети давлатӣ амалӣ мегардад. яъне ки дар аввали соли 2024 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин қарорро ба имзо расонида буд ва аллакай шурӯъ карда аз имрӯз қувваи қонунии худша ин қарор пайдо кард. хоб тамошобинони азиз ва гиромиқадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем, бо диққат тамошо кунед то ба саволҳои хитон ҷавоб бигирем. дар ҳамиҷа як чизи дигарам қайд карда мегзарем. хитон медонем ки дар Федератсияи Русия айни ҳол рейдҳо вуҷуд доранд ва бигем шаҳрвандои хориҷиро бисёртар запрет кардесиянд. агар ки шумо бихоҳем фаҳмидан ки аз Россия шуморо запрет кардагӣ ҳастанд ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверка мекунам ва ҷавобша барои шумо мегӯям. як кас нависонда дар Тоҷикистон ройгон ҳастай. бале, мо дирӯз дар мавзӯе қайд кардем ки аз ҷониби вазорати муҳоҷират курсҳои забономӯзӣ ташкил шудагӣ ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд ки курси забони русӣ, забони англисӣ ва забони кореягира ройгон рафта дарс бихонанд ва ёд бигиранд. як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон. чанд бошид менависам, ответ наметен. илтимос ответ медодем. ман як зан ҳозир дар Тоҷикистон документ надоштам, не ки паспортма проверка кардам. тоза гуфтанд метавонам брам, пешакӣ раҳмат. шумо дар куҷо проверка кардед? агар ки бихоҳед ҳамаи линияҳоро бифаҳмем ки кушодаҳои запрети шумо оё запрет доред ё ин ки не, аз ҳама ҷои боваринок вазорати меҳнат ва муҳоҷират рафта муроҷиат мекунем. дар уҷа ҷои шиноснома ва раводид астед. уҷада тамоми линияҳои Федератсияи Русия проверка карда мешаванд ки оё шаҳрванд запрет дорад ё ин ки не. як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака. хушомани ман як сол бе документ дар шаҳри Россия гашта будам. политсия доштагӣ нестанд ягон бор. ҳозир дар Тоҷикистон рафтагӣ як моҳ шид. бо гашта омада метавонанд ё ки то 3 моҳ нашавад наметавонанд. илтимос аниқ ҷавоб диҳед. бисёр зарур шуд. пешакӣ раҳмат. агар ки мақсад хушомани шумо мигратсиони карташ гости буд ҳамун вақти пеш, бале шумо бояд ки 3 моҳ пас абрад набигем шумо браванд. вале агар ки мигратсиони картаи гости набошад, мисол вақти бе документ гаштагиянд дар Федератсияи Русия, пеш аз рафтаншон хуб мешавад ки як бор аввал запретшона проверка кунанд ва баъдан ба Федератсияи Русия сафар кунанд. як каси дигар нависондаи акаи Сорбон, ман Қазоқистон рафтанем. не ки загранпаспортум печат дорад депортатсия аз Русия. равам ҳеҷ кона мекуна ё ки паспортма алиш кунам.
агар ки шуморо дар Қазоқистон ягон мушкилитон шидагӣ набошад ягон вақт ба Қазоқистон рафтанда не ягон монеагӣ намешавад. як каси дигар нависондаи юрист басай дурӯғ мардума тарсонда гашти беақли чит. агар ман беақл мебудам ин қадар видео намекардам ва ин қадар мафкураи хуб аст намедоштам аввалаш и ва ман ҳар чизеро ки пешкаши мардум мегардонам худованд худ шоҳидае ки ҳамаи информатсияҳои мо асос доранд ва беасос гап намезанем. ҳар чизе ки дар чорчӯбаи қонун ҳастае мо дар ҳамон мавзӯъ гап мезанем ва ба мардум мефаҳмонем. як каси дигар нависондаи акаи Сорбон: ман аз номи канали шумо барои граница рафтан бо акаи Муҳаммад дар тамос шидем. имрӯз сафар дорем. худованд сафартона бехатар кунад. раҳмати калон ки аз номи мо суҳбат мекунен ва сафар мекунен. як кас нависонда: ассалому алайкум бародари азиз, даъваткунӣ ба хизмат сар шида ё ин ки не? меган сар шидагиам. шаҳрвандоро даъват кардесам. не, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 октябр сар мешавад. призофи тирамоҳӣ. агар ки нафарҳоерам даъват карда бошанд, ин маънои ӯро надорад ки ҳозир ба хизмат сафарбаршон мекунанд. танҳо шахсиятшон аниқ мекунанд, муайян мекунанд ки оё ба хизмат даъват шавад ё ин ки не. ҳамин чизоро аниқ мекунанд. оҷеева нависонда: ассалому алайкум додарҷон, ман дар таксии Душанбе Красноярск дар кор. илтимос номерошона партоин. мутаассифона мо хеле ширкатҳоеро намедонем ки аз Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон бо тариқи мошин биёянд ё ки аз Тоҷикистон ба Россияро бубаранд. як кас нависондаи акаи илтимос мегуфтед: одаме ки якум бор биёяд Москва, вая мегардонанд ай граница ё ин ки не? бародарои азиз ва гироми қадр, мо шоҳиди ҳамин чизо шидем ки нафаре ки якум бор ба Россия сафар кард, мисол гардонданаш аз Федератсияи Русия. ва мо ба ҳамин хотир доим дар видеоҳомон мегем ки шумо пеш аз сафар кардан ба Россия айни ҳол аз рӯе ки проверкаи ҳуҷҷатҳо сахт шидагиай бидонед ки пеши кӣ мерен ва бидонед ки дар куҷо зиндагӣ мекунену ба чӣ кор машғул мешавед. ҳамин саволҳое ки ба шумо метиҳанд шумо чотка ясна ҷавоб битен, агар ягон мушкилӣ намешавад. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, мавзӯи асосии имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. ягон саволҳои дигар бошад метавонед бинависонед. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.